Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Абити рӯз шуда баъд мо видео кадесем кӯдакоя бинан Нилуфар берунда вай кадеса додувой кадеса сиёвуш куҷо шуда бошад. ман саҳар кати хамир кардам, ҷа мондам хамир тайёр шавад ва бо вай мурғи мариноват кардагия да тафтонам хел мондамша салмона говорида бастаги хонаҳои каме порядок кардам, мози посудаҳои шудагия ҷобаҷо кунам. Очама интизор, очам бояд ки биёянд. Намедонам ин мурғ чӣ хел мешад, чӣ хел шудестай гӯем. Як ним соат шуд ки дар тафтон ҳастай. Инҷо шаб вай шавҳарам якта анор овардиянд, касе кадом вайошон пассажирошон якта анор додиянд. Ва рости гап дирӯз дӯстони азиз, дирӯз вақте ки байлинса рафта будем барои вай сиёвушда ва вақте ки вай кадам амхе очам вай тез рафта тез биё барои он ки мо прерывка хела ждат кардем ва кӯдак гӯш нашудак ва очам гуфтанд ки тез бирою фуро гуфтанд. Ман гуфтам майляш. Манам хел давида ба лестницада биромадам. Вақте ки ам хел биромада истам қариб ки сеюм этажа вай карда чорум этажда давида биромада иста будам ки ва аз сеюм этажа кас биромад баъд ассалом гуфтам. Манам хел дидам ассалом гуфтам, он рост нашинохтам. Баъдам хел гуфтанд ки апай Нилуфар мо шуморо тамошо мекунем, подписчикатонем гуфта. Ман вай ам хел ҳа раҳмат гуфта вай кардам, саросема будам, давида иста будам ва ман баъдам хел гуфтам ки вай ҳоли вай подписчик чӣ мегуфта бошанд, ино вай нигоҳ накарда давида рафтан гуфта. Ман ҳам соат 11 шудагӣ будак, медсестра гуфта буд ки барвақттар биёен ки вай мо мерем гуфта. Барои ҳамин хотир ман ҳамин давида биромада иста будам ва дина влог да аёдум биромадае ки гӯям ва имрӯз ака гуфта истам ки боварӣ дорам ки тамошо мекунанд видеоҳои моя. раҳмати калон ки тамошо мекунен ва рости гап аз сабаби ки беҳад саросема буданам барои ҳамин хотир вай хушрӯй истода суҳбат накардем. Ман намедонам мумкин ки берунда сиёвуша дида бошад, барои ки ҳамон пеши байлинсада сиёвушу салмону очам шишта буданд ба ҳазур ждат карда буданд моя. Барои ҳамин хотир анам хел дӯстони азиз ҳам хел ҳолатҳо низ мешавад. Дӯстони азиз хеманҷа дӯстони азиз ман хамира зубола кардам. Сиёвуш инҷода вай кадеста те дастата инҷа болои курпачаи тоза да вай ина бидан. Ма хе рафтем хоравем соат 2 шуда. Ҷо зуболаҳое гирифта вай карда мондум то ки вай шаванд. Камеру гирам мони болои падноста те даста рафтем ак хона равем, пеш момош равем. Момош омадаги Оиша омада буд, нав рафтак берун гарми офтоба бинен 40 дараҷа берун ҳаво хушрӯ ноное пазем. Момош ин ман ин байгирам. Дӯстони азиз ҷада бинен чӣ кор ман кардистам. Ҳамин вая фольгая вая пергамени бумагаҳоя рости гап ҳар дафъае ки мегирам чен мекунам мебурам. Баъд ҳози ҳамин ноное рост кардам гуфтам ки биё ҳамина ҳамашам хел брида тайёр кардам монам чени ҳамин лист ҳар дафъае ки дар кор шавад якта масалан мекашӣ мемонӣ тамом. Масалан чен чоқ кардау брида намешиншона манам ки кардам ҳози ҳамаша богашта хел печонда мемонам шона осонак удобни гӯям. Бисёр вақти пирогпазӣ мешавад одам саросема мешавад. Барои ҳамин хотир гуфтам ҳамашу брида хушрӯ кардам хел тайёра карда монем. Ва рости гап пергамени бумагае ки амина ман гирифтам беҳад ба баракаи нағз будай. Барои он ки чанқа шуд ки ман ҳамина гирифтагӣ ҳастам ки хела шуд ки ҳамин вай истифода бурдистам шуд. Дар ҳақиқат вай бумагаи нағз будай. дӯстони азиз ман кулчаҳоя пухтам ҳоли бо як 6 донаи дигаш да вай тафтонда нав мондам шунам ва чукчашонам задам бо бинен чӣ хел дам шуда. Ин дафъа беҳад кулчаҳом хел дам шуданд. Хеле ман гӯям саросема тез кардам шуда. Ин дастархонда аҳамият надиҳем. Дастархонда имрӯз кӯдако вай анор хӯрдан ва сирх шуда. бо чӣ мехӯрен? нон маҷ. Нилуфар аллакай якта нон авай кард шикаст нон хӯрдиста. Mana ixlashga istiyormuş, mana ixe mana.
якта даҳанат барака. Ба маза нанахе мемонад одам вилкаша. Канава. Тезак резам та? Шумо дарезам? Майоз. Дӯстони азиз, соат 9 шуда вақти хоб рости ки ба имрӯз намедонам барои чи беҳадам хел хоб зер када хоб мехоҳам ва соат 9 шуда озӣ гуфтам ки як бора влога ба охир расонем, хайрухуш кунам ва рафта монтаж карда хоб мерам. Ва Салмон имрӯз намедонам барои чи камтар инҷиқӣ кадиста, намедонам мумкин ки баъди прерivка бошад ҳамахе ё ки чӣ намедонам барои чи хай уман гӯем. Вай пагоҳ насиб иншолло ният дорем ки бозор равем, намедонам вай кӯдакҳои ҳардуша бурда либоси тирамоҳа гирифтан дар кор, пойафзол гирифтан дар кор, умуман гӯем чиз гирифтан дар кор барои садик, сиёвуш низ садик мерад насиб иншолло. Вай барои ҳавай низ чиз гирифтан дар кор. Анам хел дӯстони азиз, ҳамин рӯзи дароз фақат ман нон пухтаму ҳамахели майда кор карда гаштам ай қафои кӯдако. Саҳар низ видео беҳад вай шудак дер мондак мушам барои он ки ҳамин намедонам чандбораки ҳамин программа ҳамахел вай мекунад, зиқ мекунонад, намешад, намедонам барои чӣ хел бошад, чӣ кор карда бошад, ягон телефони манда вирус дуромада бошад ки хел мекунад. Анам хел дӯстони азиз, биёед ҳамин кати влога ба охир расонем. Пагоҳ насиб иншолло ман ҳаракат мекунам ки видео кунам бо бозора камтар барои ки чанд қаш шуд ки нарафтам. Ҳам Нилуфару ҳам Сиёвушро бурданӣ ҳастем то ки ҳардушта пойафзол гирем. Вай намедонам кани ҳарду вай кати чӣ хел бозор гашта мешад ё ки намешад. Умуман гӯем хай шавҳарамам мера насиб иншолло. Анам хел хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен. Раҳмат ки бо мо ҳастен, лайк мемонен, обуна мешен. Хайр.